салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хавонавата нигаҳбон бошам. ана як бародар занг мезад, сарошни ҷои кор гуфт. Бародаро, ана номерошам мемонам, занг бизанен, бипирсен. ҷои корам мебудастае ки хубишам мебудае ки ҷои хобам метар. ана агар кори нағз кунӣ, хурду хӯрокта немета. уҷа фақат коргар дар корай. бигӯй бирай дастом дар ҷибакам бигардам, ман ина ҷош намегум тому бародарон намешава. Меҳнат нака, лучи нахез нара. Москва дар дастаи кор. ана монолит мерехта будастае. Короче, монолит мерехта будай, бо устои ҳамин ки ана дар треза мезанан, ҳамин хеле чизо меза будастаянда. ҳам кори дарунӣ будастае, ҳам кори берунӣ будастае. барои ҳамон қадар комит мисол документ надоре, бо документит мекава будастае, мекуна. Документани мекава будастае. ана комит ки документ дори, мерае официални, ҳамаш худаш ҳамунҷа. ҳамин бародари ман номероша мемонам. ҳамин бародар ҳамаша худаш мефаҳмона, ё ки мегира мебаратон. ҳамунҷа чикор кардан дар кор, чикор кардан дар кор нестае. агар ма будое ки мисол як дунё бошен, ку бисёр бошен, ҳозир гуфтесае ки то 20 нафар одама. мисол барои чи 20 нафар? 20 нафар яктит мерае дар унҷа старши мешай, мегӯяд ки дамё ҷавоб мегӯй, ту бигӯй ки ҷавоб мегӯм, аванс паванс ҳама чизша метад. ана корта пеш бурдан мегирӣ, сумта метад. баъд метавонӣ ки ай Тоҷикистон файрод кунӣ, бо ягон ҷои дига файрод кунӣ, мисол ана опуши кор кунӣ, сум пумша ҳамаша метад. типа бригадирӣ бори як каса давирият мекунад, метантон кортна пеш бурдан мегирем. инам хеле бародаро, желанитон боша, бо мегум агар коргар бошен. ина марҳамат, номерора мемонам, занг бизанен, бирем ба пеши ҳамон бародара, мегира мебара ба офиса. ҳамаша мефаҳмонатон ки чикор кардан дар кор, чикор кардан дар кор нестае. баъд як чизи дига гуфт ки бирасоншон ки ана кор кунан, сумшона бигиран, баъд занг бизанан, дигар касо мақсад биёян. баъд наган ки мисол инаи фан кардани, хеле кардани, хеле кардан. барои охадарда шуби кор фан нестае, кор ҳама 100%. инам хеле. алло нигаҳбонтон боша. бародаро, як чизи дига фаромӯш кардам, илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамин канале ки ҳозир ма дар ҳамин тор мемонаш, дар ҳамин канал бидорен, ҳатман подписатсия кунем, бовар кунам Сайғрат ҷонова дар ҳамин нӯки бинем овард. илтимос як дастгирӣ кунем бародаро. алло нигаҳбонтон боша.